این ролик бо ёрии Adin Express сохта шуд. дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистратсияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматики бонус ба шумо мегузарад. силкаш дар описиони видео. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, моҳи шарифи рамазонро ба ҳаматон муборакбод мегӯям. хуш омадед ба канали душанбе шоу. ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинҳои фурӯшӣ хитона дар номраи дар рӯи экранай WhatsApp ё Viber-да равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 144 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 11 мошини майдай, 3 мошини грузовикай беҳтарин видеоай то охириша тамошо кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед, дар комментария фикротона нависед. достоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро доранд, марҳамат аз ширкати акаи исматулло истифода баред. мошинҳошон мошинҳои замонавӣ бо комфорти баланд, дар роҳ шумо хаста намешавед. кондитсионерҳошон 100% кор мекунад. боз акаи исматулло метавонад ба задани шуморо проверка кунад ва боз регистратсияҳои шуморо продалит ҳам мекунад. номерашон дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед, ба шумо роҳи сафед. якум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka Простой, соли барори 6995, объём-мотор 1.8 коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош 8 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 33000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 229000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикротонро нависед. силкаи сарпарасти мо дар комментария. шумо як дастгирӣ просто броин, як фомил чигапай бо буброин тамом. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21012, соли барорашаш 2007, объём-мотор 1.5 коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мотори приора дарун ҳама ҷош приора задагиаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 125000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099, соли барорашаш 2004, объём-мотор 1.6 коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, моторш инжекторай, ҳуҷҷатош ҳамаш тамом шудагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор. нархш бошад 13000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 90200 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra G дар кузови хетчбек, соли барорашаш 2002, объём-мотор 1.6 коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин ягон камбудӣ надорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 45000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 312000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
پنجم ماشین فروشی اوپل خچیبگ سالی برارشش 1997 ابیو موتور 1.6 коробка передач механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 32000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 222000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ ваз 21014 соли барорашаш 2004 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ 3 моҳа ҳуҷҷат дора 1 моҳа танировка дора. мошин маладёж некардагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри панҷакент. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 194400 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ опел седан соли барорашаш 1998 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ддари пеш электропакет 4 баллони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархш бошад 29000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 201000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ваз 21014 соли барорашаш 2005 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ 8 моҳа ҳуҷҷат дорад. ҳозир танировка надорад. танировкаш бучидагиай. краскаи лексус задагиай. губкават кардагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 138800 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ BMW тройка соли барорашаш 1992 ابیو موتور 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холиай. ҳуҷҷатош ҳамаш тамом шидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри панҷакент. нархш бошад 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 104000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. دهم ماشینی فروشید لکسوس 470 سالی برایش 2006 ابیو موتور 47 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холиай мошина дарунаш полни конфортниай ҳуҷҷатош ҳамаш 100%ай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор. Нархш бошад 175,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 1,215,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G Caravan соли барори 6998, объем мотори 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ. яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 29000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 201,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. Дуоздаҳум мошини фурӯшӣ. грузовик газел соли бароришаш 2003. мошин ягон камбудӣ надорад. 6 баллон нав, яксола ҳуҷҷат ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳристон. нархш бошад 32000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 222,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. 13 мошин. грузовик газ 53. нахадуай мошин ягон айб надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахш. нархш бошад 23000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 159700 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 14. грузовик газ 53. ягон айб надорад. мошин нахадуай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 12000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 83000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. хайр, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. бародарони ғариб, то видеои оянда. хонободу сарбаланд бошед.